атлас ё адрас дигар хоси як фасл нест. Бо таваҷҷӯҳ ба талаботи зиёди занону духтарон ба либос аз матои атлас, имсол тарроҳони тоҷик дар фасли сармо чунин ҷомачаҳо ё болопӯшҳоро аз матои атлас ва адрас омода кардаанд. аксар духтарону занон ба ҷои палтову курткаҳои ғафси зимистона бо чунин болопӯшҳои аз матои атлас омода шуда дар шаҳр мегарданд. барои бори аввал дар фаъолияти 10-солаи худ имсол тарроҳи тоҷик Мурод Бобоқулов як коллексияи либосҳои зимистонаи худро омода кард. Вай 10 намуд либос бо духту тарҳи мухталиф аз матои атласу адрасро пешниҳоди дӯстдорони либоси замонавӣ кард ва ин либосҳо зуд харидор пайдо карданд. имсол чанд соли пештара бисёр талабот бисёртар ба атлас шуд. чун болопӯшҳое ки интихоб мекардам имсол либосҳои сабуктар ба тарзи аврупоӣ, чапонча ном дошта, баъд кардиган френч. ҳамон гуна либосҳое ки дар фаслҳои баҳор, дар фасли тобистон мепӯшиданд, мо ҳаракат кардем ҳамон гуна либоси атласро дар вақти зимистон ҳам болопӯш интихоб кунам. ба коллексияи наве ки мо кардем мо дар вақти зимистон мисол атласҳои сифати олӣ, дар таги борон ҳеҷ чӣ намешавад, ино метавонад дар таги борон, дар таги барф пӯшида метавонад. болопӯшҳои атлас шабеҳи ҳамон ҷомаҳои қадимиянд ки аз матои атласу пахта дастдӯзӣ мешуд. ин ҷомачаҳо вобаста ба сифати мато ва духт аз 300 то 1000 сомонӣ арзиш доранд ва ҳоло танҳо борои фармоишӣ дастрас мешаванд. онҳое ки ба ҷои болопӯшҳои гарм аз драп ва дигар матоҳо ба ҷомачаҳои пахтагин ва атласӣ бартарӣ медиҳанд, мегӯянд ки бо ин либос худро зебову замонавӣ ҳис мекунанд. инро ман метавонам дар ҷашну маросимҳо, дар ҷои кор, ҳангоми дарс рафтан бартан карда рафтан гирам. атласро то чанд соли ахир занону духтарон дар ҷашнҳои баҳорӣ ва тӯю маъракаҳо ба бар мекарданд, аммо солҳои ахир дигар либосҳо аз ин мато ба як либоси маъмулӣ ва кории занон табдил меёбад. ҳоло доману куртаҳои аврупоӣ, костюм ҳамён ва акнун ҳам болопӯшҳои мухталифу замонавӣ аз атлас дар муд ва хеле серистифода аст. ба гуфтаи тарроҳон, дар серхарид шудани либосҳо аз атлас нақши ҳукумат ҳам ҳаст ки бо роҳандозии маъракаҳои мухталиф фарҳангу либоси миллӣ ба вижа атласро тарғиб мекунанд. дар ин ҷомаҳое ки мо имрӯз омода сохтаем, духти онҳо бе ягон қинӣ ба осонӣ пора карда мешавад, чунки тарҳи анамон куртаҳои қадимае ки масалан ҷомаҳои қадимае ки дар мардуми тоҷик буданд, мо анамон тарҳро истифода бурдаем ва либосҳои адрасро, масалан болопӯшҳоро аз ҳамун тарҳ гирифта истифода бурдаем. ин ҳам тоҷикӣ аст ва ҳам қадимӣ, тарҳи пораи онҳо қадимии тоҷик аст. ҳоло дар баробари занон тарроҳон барои мардон ҳам бо омезиши атлас либосҳои гарми замонавӣ таҳия мекунанд. бисёртар кори ман ба миҷозон бисёртар занҳо буданд. бисёр солҳои охирон бисёр мардҳо муроҷиат карданд ки барои чӣ қити заноко коллексия, фақат барои коллексия барои занҳо. бисёр талабот бисёр шуд барои мардҳоям. ман як гуна мо жемпери ки дар тани ман ҳаст, ҳамон гуна тайёр кардем. фикр мекунам бисёр маъқул мешавад барои мардҳо. тарроҳони тоҷик ки тавонистаанд имсол дар муди зимистона як тағйироте ворид кунанд ва болопӯшҳои миллиро вориди бозор намоянд, акнун дар фикри тарҳи пироҳану нимтанаҳои баҳорӣ ҳастанд ва он ҳам бо истифода аз матои атласу адрас.